аз фаъолияти яксолинаи токшоуи Печутоби замон натиҷа бардорӣ мекунем. ба ҳар як кас муяссар ҳам намешавад ки ҳамин дар назди баландгӯяк, дар назди камераи телевизион ҳамин гап занад. Як бор барои худамон қарсак занем. не барнома ҳозир ба шӯра барномаи ҷамъбастӣ аз ба назар гирем. Боз дигар мавзӯъҳо дар пеш. инҷа гап аллакай медонед ин барнома вай намешад Печутоби ин аллакай барномаи алоҳида мешавад. ин баъзми алоҳида мешавад. Ин номи шумо Салимабоно аст, мо хуб медонем, лекин номи шуморо Саёҳатбоно мондан лозим буд. муроҷиатҳо ба мо ҳамчун равоншиносон зиёд шудааст. яъне баъди намоиши барнома ҳаминҷа ки чанд чиз ҳал шудагӣ бо ҳамон масъалаҳои шахсӣ ҳатто ҳалли худро меёбад. қадамҳои нахустини телевизион ба телевизион кор кардани ман ҳам офтоби меҳрубонӣ буд, агар ёд дошта бошед. ман ҳайрон шудам ки дар ҷои то ҳамин Америкаи мои тамошо мекардиям. то ҳамин рӯза моҳое ҳеҷ кас дастгирӣ кардагӣ набуданд. дар ҳақиқат Печутоби замон ба дахлдор масъалаҳо ва дахолат карда истодем. ба ҷавонони шаҳри хуҷанд хуллас хеле таъсири калон бахшид. ман фикр мекунам ки Печутоби замон ин як мактаб аст. он чизе ки ман метавонам шумо метавонед ё не? истед неомадароид истед гӯш кунед. ана кун. Бас аз дигар мо будем, мо дорем гуфтан. Фурсати фаро растааст ки мо шавем ва мо метавонем. бошад. устод медонед аз ин андешаҳои шумоён ман барои худ бисёр хулосаҳои муҳим гирифтам. хоҳиш мекунам устод аз ман ҳатман дар барномаҳои минбаъдаи соли оянда мо яки шуморо намедонам. мавзӯъҳоро таҳия мекунем вобаста ба ҳамин мавзӯъ. саломат бошед.